дар рӯзи ҷамъбасти чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо варзишгарон дар чорвазн миёни мардону бонувон ба рақобат пардохтанд. Ҳамчунин дар тарихи ҷудои кишвар аввалин маротиба рақобатҳои даставӣ ва нерӯсанҷиҳои бонувон роҳандозӣ гардиданд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. рақобатҳои рӯзи сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо байни мардон дар вазнҳои то 100 кило ва ҷамъи 100 кило баргузор шуданд. Миёни бонувон дар вазнҳои то 57 ва то 70 кило ва ҳамчунин миёни мардон рақобатҳои даставӣ баргузор шуданд. Ба финали вазни то 100 кило ду ҷудокори номдори кишвар Носир Шерхонов ва Фирдавс Насимов, ки ҳарду намояндаи шаҳри Душанбе мебошанд, роҳ ёфтанд. Фирдавс Насимов барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ намояндаи суғд Фазлиддин Ҳусейнов, Эмомризо Анварзода ва Мансур Раҳмоновро мағлуб намуд. Носир Шерхонов бошад то финал Пирмаҳмад Халилов, Абубакри Акобир ва Седиброз Икромовро аз пеши роҳаш дур кард. Дар финал Фирдавс Насимов бо як партофти зебо имтиёзи ипонро ба даст овард ва барандаи медали тилло гардид. Дар ин вазн медалҳои биринҷиро Мансур Раҳмонов ва Эмомризо Анварзода соҳиб шуданд. خیلی به همگان معلوم است امروز در شهر دوشنبه مسابقه جمهوریوی برگزار گردید. من در این مسابقه اشتراک نمودم و بالای 4 رقیب خود دست بالا گشته و سزاوار جای اول گشتم. در آینده نیت داریم تمرین را باز هم زیادتر کنیم و بیرون از جمهوری رفته اشتراک نموده پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند برداریم. дар вазни ҷамъи 100 кило бошад Толибҷон Тоҳиров ва Хуршед Маҷидов ба финалро хат гирифтанд. Хуршед Маҷидов то марҳилаи асосӣ Али Саидов намояндаи Хатлонду, Бобоҷон Бобоев ва Муҳаммадбек Фарҳодовро дучори бохт намуд. Тоҳирҷон Тоҳиров бошад барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ Давлатҷон Назриев намояндаи Хатлонду, Умед Камолов ва Озодбек Ҷураевро аз пеши роҳаш дур кард. Дар даври ниҳоӣ Хуршед Маҷидов бо баҳогузории пон пирӯзӣ ба даст оварда қаҳрамони Тоҷикистон оид ба ҷудо дар соли 2020 гардид. Медалҳои биринҷиро Умед Камолов ва Бобоҷон Бобоев соҳиб шуданд. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо буд, ки дар сатҳи олӣ баргузор гардид ва мо барои ин мусобиқот бо устод Атаулла Аббоснаҷод тӯли чандин моҳ буд, ки танҳо барои ҳамин мусобиқот ва яъне ин мусобиқот рохати чемпионати Осиё аст. Мо мақсади асосии мо чемпионати осиёӣ ва ҷаҳонӣ буд. Мо барои онҳо омодагӣ дида истодаем ва мусобиқот дар сатҳи олӣ гузашт. Ман ба 4 ҳарифи худ ғолиб баромадам ва дар тимӣ бошад, яъне дар аввалин мусобиқоте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид байни тимҳои ҳар ноҳияу шаҳрҳо, мо дар ин мусобиқот ҳам дар мусобиқот соҳиб медали тилло гаштам ва ҳам дар мусобиқоти тимӣ. дар финали вазни 57 кило байни бонувон Аҳлия Муминова ва Шукрона Қарчиева ба ҳам омаданд. Дар рақобати финалӣ Аҳлия Муминова муваффақ шуда медали тиллои вазни 57 килоро соҳиб гардид. Медалҳои биринҷиро бошад Ватансуша Каршоева ва Ҷанатзо Қурбоналиева сазовор шуданд. дар вазни то 70 кило Шоҳида Қаландарова ва Фазилат Гулбоева бо осонӣ ба финал баромаданд. дар даври ниҳоӣ Шоҳида ғолибият ба даст оварда унвони қаҳрамониро соҳиб гардид. нишонҳои биринҷии ин вазнро Гулафзо Гулова, Мавлуда Одинаева аз худ намуданд. хотиррасон мекунем ки аввалин маротиба дар таърихи чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо рақобатҳои даставӣ барпо шуданд. дар даври ниҳоӣ тими Душанбе бар дастаи суғд ғалаба карда барандаи медалҳои тилло гардид. дар рақобат барои ҷои сеюм дастаи Раш тими шаҳру ноҳияи Тобеи Марказро мағлуб карда сазовори нишонҳои биринҷӣ гашт.